салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. трактори фурӯшӣ ҳастед бародаро. состояниш бениҳоят хубай. нав капитални ремонт кардагӣ, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, состояниш чӣ хеле гуфтем, полни ремонт кардагӣ, камтар миличокаш мудагӣ, масъалат ки расходи кам дорад беҳад. нахаду ҷошта заводид мешавад, ҳолати коридаи бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Деваштич, яъне ки ғончи пештара дар бародаро. наша 70,000 сомон мега. хайдори аниқбоша бо муомила дорад. бародароне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби трактор дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. бародароне ки мошин, хона, замин чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошин боша бародаро, Daewoo Lacetti соли 2005, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бародаро состояни 100%, ягон камбудӣ надорад. ҷошта заводӣ мешавад. бародар даст срочно сундан коре арзон фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 31,000 сомон мега. хайдори аниқ боша, биём мошина ай пеш бина мега. ҳайкна махруша савдо мекунем назди мошинда. бародароне ки аниқ хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Mercedes-Benz E-Class. соли 2010, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 3.5, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле мебинем бародаро, мошин тоза, мотор, коробка ходовой 100%, задагӣ пистагӣ надорад. мотораш кам расхода, ягон камбудии зиёдӣ надорад, дуд намекунад, маслиҳат намехӯрад. 4 электропакет, кондитсионер, обогрев сидений, 4 дар отпечатки палса бародаро. состояни мошин бениҳоят хубай, полни фулай, ҳамаи наворотош кор мекунад. мошин бе ягон расходи камбудия бародар, фақат мешинӣ, ҳай мекунӣ. арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне Калхозобод. нарша 165 мега. бо муомила дорад. бародарони харидор, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурраро дастрас кунед. Opel Vectra бародаро, солиш 91, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро 100% гаштаи соҳида дасти соҳибашда. мотор, коробка ходовойшам ҳолати хуб доранд. ҳуҷҷатҳои солонаш бочидагӣ, гази бензине, ҳозирашда газ хати колка истоди бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нарша 16,000 сомон мега. хайдори аниқ боша, бо муомила дорад. варианти алиширам ҳаст бародаро, ки ба ягон хечибек мега алиш мекунем, масалан болои бо суметия. касоне ки хайдор аст ё ки мошини алиши дошта бошед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Daewoo Nexia аст бародаро, солиш 95, сӯзишвориш газ, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай бародаро. мошин 4 баллони нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. камбудиш ҳам ки танҳо бензин шароф мекунед, дигар ягон камбудӣ надорад бародаро. газиш 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 15,000 сомон мега. хайдори аниқ боша, биё мега мошина ай пеш бинам, бо савдо мекунем назди мошинда.
касони харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда аз зангзани маълумоти пурратара дастрас кунед. дигар эълони мо бародаро матаблоки фурӯшӣ ҳастай. Матаблок састаянаш нав 1 моҳ нимо истифода бурдаги тамом, ягон камбудӣ надорад. Солиш 2021, сӯзиши вуш бензин. Чӣ хеле гуфтем ҳолати беҳтарин даҳай. Танҳо ҳам ҷуфткунак дорад, халос ягон чиз дигар комплекта надорад бародаро. Худаш нарша 12,000 сомон гирифтагиаст. Срочна сумаш дар коре бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 6900 мега бо муомила дорад бародаро. касоне ки аниқ харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда зангзани маълумоти пурратара аз соҳибаш дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарои каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.